ҳар як рӯзи мусоиди фасли зимистонро ҷомеаи меҳнатии корхонаи фаръии давлатии хуҷагии манзилию коммуналии ноҳияи Зафаробод пурсамару оқилона истифода карда ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни мукаррами Наврӯзи байналмилалӣ ва 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сабзу хуррам ва ободу назаррабо гардонидани майдону хиёбонҳо, гулгашту кӯчаҳо ва канори роҳҳои калони нақлиётгард ҳиссагузорӣ менамоянд. Аҳли меҳнат аз хандақҳои тирамоҳ зиёда аз 20 000 тухми гулҳои рангоранги канаро захира намуда ва қаламчаҳои гули садбарги дар гармхонаи корхона нашъу намо дошта истифода карда онҳоро дар канори роҳҳову хиёбонҳо ва гулгаштҳои ноҳия мешинонанд. Зикри ба маврид аст ки то ин дам аллакай зиёда аз 5000 тухмии гули кана ва 3000 бех гули садбарг шинонида 10 000 адад лолаҳои сафеду зарду сурхи ҳолландии тирамоҳ дар боғу майдонҳо ва ҷойи истироҳату фароғати сокинон аз тухмӣ кишт шуда 100% сабзида баромадааст. Гузашта аз ин бо қувваи коргарони корхонаи фаръии давлатии хуҷагии манзилию коммуналии ноҳия дар боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ 300 бех арчаи шарқӣ ва сузанбарг шинонидаву нигоҳубин карда мешавад. Аҳли меҳнат дар кӯчаву хиёбонҳо, гулгаштҳо ва маҳаллаҳои навбунёди ноҳия низ шинонидани ниҳолҳои мевадиҳандаю сояафкан ва ороиширо идома дода то ин муддат 3200 бех ниҳол шинонида амалҳои сарсабзу ободониро идомаи ибратбахш дода истодаанд. Дар ин баробар ба шаклдарории наздик 3000 бех дарахтони гуногунсоли арчаву санавбар ва ороишиву сояафкани роҳи калони марказии ноҳия, боғу майдонҳо, кӯчаву шаҳракҳо ва гулгашту хиёбонҳо анҷом дода шудааст. Тибқи дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат ҷиҳати пурсамару оқилона истифода бурдани ҳар як ваҷаб замин масъулину муҳандисони корхонаи фаръии давлатии хуҷагии манзилию коммуналии ноҳия барои таъмини хӯроки нисфирӯзию бегоҳии коргарон бо картошка дар 0-10 сотиқ картошкаи нави Аловиддин шинонида пас аз шудгори зери ниҳолҳои дар канори роҳҳо шинонида тухмии гулҳои рангоранги баҳорӣ кишт мекунанд. мо коргарони хоҷагии манзилии коммуналӣ тасмим гирифта ҳастем ки барои ободонӣ ва кабудгузор кунид ба ин ҷашнҳои муқаддаси миллӣ зиёда аз 3300 бех ниҳолҳои ороишӣ аз он ҷумла ниҳоли сӯзанбарг, арчаи компактни шинонда шудааст. дар айни ҳол дар маркази ноҳия зиёда аз 2000 қаламчаҳои садбарги пайванди нави голландӣ шинонда шудааст. аз он ҷумла аз захираҳои худӣ зиёда аз 30 000 гулҳои кана шинонда шудааст. айни ҳол коргарони хоҷагии манзилии коммуналии ноҳия барои парвариши зиёда аз 10 000 гули нави лолаи голландӣ ки шинонда шудааст парвариш карда истоданд ки ин дар ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тӯҳфаи арзанда мебошад. Дурнамои масъулину коргарони корхонаи фаръии давлатии хуҷагию манзилию коммуналии ноҳияи Зафаробод ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашнҳои мукарраму фархундаи Наврӯзи байналмилалӣ ва 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон васеъу доманадор аст. Аҳли заҳмат дар ду канори роҳҳои нақлиётгард, маркази ноҳия, хиёбонҳои ба номи Исмоили Сомонӣ, парчами давлатӣ ва нишони миллӣ, боғи фарҳангу фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ, гулгашту хиёбонҳо ва кӯчаҳои шаҳраку деҳот боз ба андозаи 10 000 бех гулҳои садбарги маҳаллӣ, 1000 бех гули садбарги пайвандии ҳолландӣ, 15 000 бех гулҳои мавсимию ороишӣ, петуния, гладиолус, тоҷи хурус ва марҷонак шинонида ноҳияи Зафаробод ки як гӯшаи Тоҷикистони биҳиштосо маҳсуб меёбад ба диёри зебову назаррабо табдил дода хоҳад шуд. Гулноза Мирова ва Эраҷ Фозилов аз ноҳияи Зафаробод, Ҷаҳоннамо хабар.